Coma HP брат баскохи чӣ дар кор ҳаёти хита ба дастҳои хидат сӯзондан умеарза ба иқа дарди ту ба ашки ту ба ғами ту як рӯз фахри мо будӣ имрӯз бубин ки ту бугӯ ки ту бигзор ма бугум ки ту ту асири дасту по баста дар чоҳи гузаштаи дар орзуи парвоз паррандаи қанат шикастаи ту ошиқи ғамзада асарини навишта ӯ шайтон сифате да зери ниқоби фаришта ту ваъда доди фаромӯш мекунӣ ӯ ҳарома ваъда доди майхона рафтанат бори ё хирона сар мекунӣ ҳаётина ваъда доди даст афсӯс ки бони мешавай бар меброрумад маст ту шикасти ту бохти ҳаёта сӯзонди брату маҳвол табин ки ҳатто намеёвӣ раҳи хоната ӯ ки буд маънои зиндагит ё душмани ҳаётат бахти сафед ё ки доғат ишқ ё ки иштибоҳат ӯ бе ҳамтои ту буд бозичаи дигаро шид ӯ барои ту якта буд барои дигаро лошай ту номи ӯра ба лезва менависӣ да пустат ӯра дига кас паи дандон мемонад да пусташ зери чашмои тура сирх мекуна ашк қадри ту пасту ӯра боло мерава нархаш ту ба ёдаш мебардори сата ӯ барои муштарии наву моддаи хизматай брат баска дарди ту да май давонест брат баска гирья барои мард равонест сайде ки захмӣ мешава баъди ҳамлаи саг шер ба гӯшнагитан метан неки даву намераса интихоб кун номуси хита ё бахшидани ӯра рехтан обрӯи хита ё ки баргаштани ӯра ашки ӯра дида гирьяҳота фаромӯш накун хиёнат да хидат мекунӣ бахшида хиёната барои волидайнат фахр не сабаби шарми ту иштай даст доди ӯво фарзандшо намефаҳмӣ ки ба май хӯрдани ту ӯво хуни ҷигар хӯрдан ту мумкин месӯхтӣ не ки ӯво ҳар лаҳза мемурдан брат баска ҳозирам вақтдори баска имрӯз фақат дариш нокомӣ не ки рӯзе мераса ки ӯ аёд мерава не ки майда хун мешина ай баҳри ишқ гузаштан қин боша ай май номумкинай бигзору баргашт не ки ту мебахши хиёната ай маъшуқа метавонӣ сохта ҳамсари ояндата ӯ яки ҳар шаб мерақсад да бардора тараб метавонад рӯзе фарзанди тура дода тарбият бигзору хушбахтита дида биреза ашкоша бигзор рӯзи туи ту рӯзи мотамиу боша бигзор ҳар ду пушаймон бошен то охири умр ӯ ай хиёнат дар ту ай дӯст доштани ӯ умеддорам ки иқа кӯшишам беҳуда набуд ки имрӯз таърихи фардо мешава рӯзи навуд ки ӯра ба ҳар қимате нест фаромӯш мекунӣ ба май барои чанд лаҳза не ба тавба доимӣ